ассалому алайкум падарону модарон бародарону хоҳарони гиромиқадр, бо шумо ҳастам. банда Ҳусейн Нурдинов аз канали мо бо шумо, канали фикри шумо. дӯстои азиз, бародарои гиромиқадр, агар илоҷаш бошад ҳамин аморо падлиса кунед. Шояд як хоҳаре, як модаре, як апае ба ҷои кор таъмин мешавад иншоаллоҳ. боз ин кор нағзеш дар чӣ вобастагӣ дорад ки дар хона шишта хоҳаро, модаро, апаҳо кор мекунанд. як мақсад фирмае ки бӯйҳои хушкунанда дорад, атр, шампунҳо, тамоми навидҳои зебогӣ, мақсад барои бонувон, барои мардон бӯйҳои хушкунанда, инчунин шампону ва дигар чизҳое ки мисол мо истифода мебарем дар фирмаи ҳамин апамон ҳаст. ман номерои ин апая дар зери навор мемонам. занг мезанед, барои кор қабул, ҳам кор қабул мекунанд, ҳам мақсад хоҳед заказ мекунед, ягон чи хоҳед, агар бародари азиз заказ мекунед ҳамин хоҳар ба доставка мекунанд. номерои хоҳар дар зери навор мешавад. инчунин ногуфта намонад билетҳои арзон ба тамоми самтҳои ҷаҳон, гӯем хато намекунем, аз Россия ба Тоҷикистон, аз Тоҷикистон инҷо Қазоқистон, Ӯзбекистон ва дигар шаҳрҳо мақсад билет ҳаст. номерои ман дар зери навор мешавад. инчунин номерои ватсаби апаамон кор ба қабул мекунанд, дар зери навор мешавад. наморо то охир тамошо кунед. ассалому алайкум.